ягон чизи гӯям хурсандиовар боқӣ намонд, зеро ки дарамонди дор ки дар лигаи олии мамлакат баргузор гардида буд. Вали Алиёр Ашурмаҳмадов футболбозони шаҳри Саровшан талош мекунанд ки дар лигаи олӣ зинаҳои болоиро ишғол намоянд. Аксарияти онҳо мухлис ва ҳаводори футбол ҳастанд ва мехостанд ки имрӯз барои дастгирии дастаи дӯстдоштаи худ ба варзишгоҳ ташриф оранд, аммо вазъият чунин аст ки баҳри беҳдошт ва нигоҳ доштани вазъи хуби саломатии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо имрӯз наметавонанд ки дар ин дидор ширкат кунанд. албатта ки таваҷҷӯҳи бештар маҳз ба Муҳиддинуддилов аст дар ҳайати Куктош, аммо ин бозингар он қадар дурахш накарда истодааст айни замон ва он ҷилои ҳунаре ки ӯ метавонад нишон бидиҳад барои мухлисон аз уҳдаи ин кор хуб набаромада истодааст. Мусинҷон Абдуғафоров 4 бар 3 ҳуҷуми Куктош, партов ба пеш, имконият барои Далер, зарбаи начандон сахт буд ва Ҳусейн Азизов он қадар мушкиле надошт дар гирифтани тӯб ба даст. Як нафар кам будани бозингарони Сарафшан акнун аз худ дараки хубтар медиҳад. Далер Ёдгоров, партов Тиаоиу, зарба ва гол! Куктош биохира дар ин мавсим аввалин голи худро ба самар мерасонад ва ин корро анҷом дод нафаре ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон ворид шуд. Собирҷон Холматов. Ба Собирҷон Холматов дар даври гузашта сармураббии дастаи Куктош ҳамагӣ 1 дақиқа вақт дода буд. Хират футболбозони Куктош ба задани гол даст ёфтанд. Далер Ёдгоров тӯбро равон мекунад ва аз миёни ду ҳимоятгари Саравшан Собирҷон Холматов ҷаҳиш карда ба задани гол даст ёфт. Интихоби мавқеят хелом дуруст буд аз ҷониби шумораи таи Куктош ки бубинед ҳуҷумҳои дасташро зуд оғоз мекунад. аз масофаи дур зарба мезанад ин футболбоз дарвозабон ба иштибоҳ роҳ медиҳад ва 2 бар 0 ҳолати нобозӣ нест ва Куктош ҳисобро дучанд менамояд ва бубинед ки боз футболбозе ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон ворид шуд ӯ муаллифи гол мегардад. Азизбек Султонов 2 бар 0 Куктош пешрафии худро тақвият мебахшад. Зарбаи хелом қавӣ мезанад дарвозабон Ҳусейн Азизов нишон дод ки таҷрибаи хуб надорад ин дарвозабон, шояд ки бо маҳорат аст аммо таҷрибаи кофӣ нест ва дар бозёфти тӯб аввалин шуда Азизбек Султонов пайдо шуд, дар ҳолати нобозӣ қарор надошт ва партов хоҳад кард Ҳикмат. баъд аз ин партов мо ба шумо мегӯем ки дар даври оянда даставо бо кадом тим рақобат хоҳанд кард. Ҳикмат Расулов, партовти Ҳикмат ва ҳисоб 3 бар 0 мегардад. ин голро Далер Ёдгоров ба самар мерасонад. футболбози хатти ним ҳофизаи Куктош ва ин нуқтаи ниҳоӣ бозӣ мешавад. ҳамааш аввалин бор аст. Зеро як гол, боз як ассист ва боз ҳам бубинед дарвозабон он қадар хуб бозӣ накард. инҷо чанд нафар номзадони асосии унвони беҳтарин футболбоз дар майдон ҳастанд. Бубинед ки қисми дуюм бошад Куктош албатта ки беҳтар бозӣ кард ва ин боис бар он шуд ки ба самар расонид. Дар ҳайати ғолиб Азизбек Султонов, Собирҷон Холматов ва Далер Ёдгоров муаллифони гол шуданд ва ин 3 гол ба дастаи Куктош 3 имтиёзи хелом лозимаро овард.